Шуд, шуд. Ман рафтосиям ку. Е? Бо ин шир чӣ омдаст ку? Ҳозир мебинем ман те чо мекунам. Ҳа ко. Е, шумо ме? Ҳа, ман. Ман говам апушт омдаст мегуфтиям. Коҷон, апуштат гов бедам буқа набиёд, фаҳмдӣ? Биёед, ако, марҳамат. Шират арзон шудми? Не, қатиқ фурӯхтем, ако. Ширадор. Қатиқ фурӯхтосими? Ҳа, шира бас кардам, қатиқ. Чанд пул кун ина баклашкаш? Баклашка. Бонкаш 5 сомон. Ин бонка киме? Ҳа, бонкаш 5 сомон. Баклашка наз намуд муко? Не, умуман намешавад баклашка, ко. Бонкаш 15. Бонкаш 5 сомон. Мехарид ми? Ҳа, мехарам. Шуд, гап нест. Ҳа, бонка бурорам. Истидево? Ҳа. Пулиш дидава? Пулиша хай метиям. Вай дафъаам хай метиям, гуфтид, биёед. Пулиш дид. Ако медонӣ ку пули ман, ако. Медонам, электронӣ кошелёк мана. Манам гирон омдам рафта. Современный шудам манам, биёед. Гузаронед кани. Ёд гирифтия? Биёед, аввал пулиши дид, ако. Майлаш, майлаш. Биё. 15 сомон, 10 сомон вай дафъа ки 25 сомон, а? Ҳа, 25 сомон. Гузаронед. Кани? На 25 сомон. Мана гузашт. 25 ми? Ҳа, шуд, гап нест. Бонка биёрида? Ман мебурорам. Тез биёред. Набура бо? Не, не, ҳаминҷа ман. Бакалашка будааст. Мебинам акун чӣ хел фиреб мекунӣ. Ҳа, ако омдид ми? Ҳа, омдам. Биёед. Бонкаш 5 сомон гуфтиям? Ҳа, бонкаш 5 сомон. Мана, бонка. Ина пур кун. Ако ин бонкатон? Ҳама гӯш кун, деку. Ту бонкаш 5 сомон гуфтиям? Ту бонкаш 5 сомон гуфтими? Ҳа, гуфтам. Баланд баланд гавзан? Ҳа, гуфтам бонкаш 5 сомон. Ин чизе ин? Бонка? Ман ина пур кун навша. Қап, қап. Охи ман банки 10 литр гуфтагим. Ман ба гӯш кун де, ту ман ба литр петр гуфтаги не де, уко. Ту бонкаш 5 сомон гуфти, ман якта бонка бировардам. Ҳамхе гап мезани ки как будто ман ту фиреб косям. Те пур ки те? Э, ҷои қаймоқдораша андоз.